дар бораи даҳаи охир савол доштам. Боз яктои дигар куроми ин савол доштам. Метавонад ҳар ду шавад диҳам. Дар даҳаи охир занҳо дар сухур хӯрок омода мекунанд. 2 соат нон мепазанд дар танӯр. Дар қишлоқ ҳастанд. барои ҳамин шаби қадрошон бурида намешавад? Не, вақте ном мепазанд зикрошона кардан гиранд. астағфируллоҳ, иннака аллоҳумма иннака афувун тухиббул афва фаъфу анна. ҳазрати Оиша модари муъминҳо радияллоҳу анҳо пурсиданд ки ё расулаллоҳ араайта ин алимту, ё расулаллоҳ барои ман хабар диҳед ки агар донам ки шаби қадр кадом шаб аст чӣ гӯям? Қола қули, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам таги бигӯ аллоҳумма иннака афувун тухиббул афва фаъфу анни. эй Аллоҳ, ту зоти афу ҳастӣ, яъне бахшанда, авф кунанда ва авфро дӯст медорӣ, маро авф кун. ҳамин зикр хосатан дар шаби қадр омадагӣ ҳаст. яъне забонаш нонаше пухтодааст, забонаш ҳамин дуоё гуфтан гирад. Баъд бо дигар вақтҳо ҳаст ки шаб дароз аст, бо 10 ракат 15 ракат намози таҳаҷҷуд хонад, масалан 20 ракат ба қадри имкон. баъди хуфтан мисол таровеҳ хонд, вақтҳои саҳарӣ намози таҳаҷҷуд хонд, соат саҳарӣ барвақттар. ба ҳар ҳол яъне пурра коркати нагузаронад. вақте ки масалан хӯроки саҳарӣ омода мекунад, вай биам савоб мегирад. лекин забонаш тар бошад бо зикри Аллоҳ таоло. дасташ кор кунаду забонаш дар зикри Аллоҳ таоло бошад. бале.